Дар ҳаёте ки инсоният ба сар мебарад, ҳамеша барои ӯ имкониятҳо фароҳам ҳастанд, то худро бисозад. Замони хурдсолӣ, замони таҳсил кардан ва роҳ ёфтан ба донишгоҳ ва донишкада, ҳамзамон интихоби пайроҳае, ки ӯ бояд то охири умр дар он пайроҳа қадам гузорад. Гоҳ ҳамин гунае мешавад, ки инсоният дарк карда наметавонад, ки чӣ гунае дар як пайроҳае роҳ ёфт ва он пайроҳаро то охир тай кард. Ва чун ба ҷое мерасад, ба паси худ менигарад, ки як дунёеро паси сар карда. Дар барномаи навбатии пайроҳа аз пайроҳаи тай кардаи як шахсияте мегӯем, ки аз як деҳаи кӯчак то ба шаҳр омадаву ин ҷо то синни камолот фаъолият карда. Яке аз намояндагони адабиёти рус навиштааст, ки аксари ҳунармандон дар мушкилот ба воя мерасанд. Мушкилоти замони кӯдакӣ сабаби дар кӯҳансолӣ осуда зистани онҳо мегардад. Ин навишта ба сарнавишти қаҳрамони навбатии барномаи пайроҳа монанд аст. Абдулҳамиди Самад на танҳо як нависанда, балки шахсиятест машҳур, ки тавониста номи худро дар қатори қаламкашони тоҷик сабт намояд. Ӯ дар деҳаи Шикоргоҳи ноҳияи Ховалинг ба дунё омадааст. Хуб, ин овони кӯдакӣ ҳамин хел аст, ки хубу нохуб аст, беҳтарин хотира аст, барое ки як давраи ширини зиндагии инсон аст. Пои луҷ мегардӣ, шиками гурусна мегардӣ, масалан, либоси зиёд надорӣ. Дар он солҳое ки мо будем, масалан, бирем, мо солҳои 47 ба дунё омада бошем, дар солҳои 50-ум нав ҷанг тамом шудааст, мардум, падаромон аз ҷанги фронти меҳнат, амакиёмон, иномон аз ҷанг баргаштанд, тамоми деҳа ямоне ҳама гаштанд ва ҳама мардум зиндагиша аз нав барқарор кесудааст. Зиндагӣ рехт аст, шикаст аст. Бисёриҳо аз азияту ғаму андӯҳа рафтиянд. Бисёриҳое ки зинда монданд, бисёр пиру барҷомонда шуданд, шикастарӯҳ шуданд, барое ки 5 соли ҷанга таҳаммул кардан. Масалан, фарзандаш дар унҷа аст, хоб, бародараш аст, падараш аст, ҳама ина боз ба болои ин дар шароити бисёр сангини кӯҳистон, ки унҷа зимистон 5 моҳ камаш давом мекунад, баҳораш бисёр бо шитоб бояд кишт кунӣ, шудгор кунӣ, кишт кунӣ, ғами оянда та хӯрӣ, бо ҳезум тайёр кунӣ, бо ин тайёр кунӣ. Ана говмолта хел даврони кӯдакии мо ҳамин хел буд. Кӯдакиҳои нависанда ба ҳангоми бозсозии баъди ҷанги бузурги ватанӣ рост меояд, вақте ки дар ҷомеа қаҳрамонон аз ҷанг бармегаштанд ва ба қаҳрамонияшон нигоҳ накарда, қисме аз эшон ба ғаразу бадбинии дигарон гирифтор мешуданд. На ҳар иштирокчии ҷанг баъди ба даст овардани ғалаба рӯзи хуб медид. Ин буд, ки бисёриҳо аз деҳот кӯч мебастанд. Соли 53 аз ҳамун зодгоҳмон кӯчидем. Ин кӯчиданам сабаб дошт, қиссаи бисёр аз алама буд, аз дарда буд, барои он ки давраи космополитизм сар шуд, як давраи солҳои охири 40 ва аввали солҳои 50. Одамое ки нав аз ҷанг омаданд, вазифашон доданд, одами басавод набуд, додем, бо ҳамаи онҳоро ба ин он баҳона гирифтан, аз нав маҳбас карданд, зиндонӣ карданд, Сибир мефиристоданд. Он вақт дар ин гармии Тоҷикистон набуданд, ҳамаш одамои содиқ буданд, лекин замона ҳамон хел, чӣ кор мекунед? Ана ҳамин хел шароит дар кӯдакии мо гузашт. Яке якбора мо аз иқлими бисёр зебои кӯҳистон, аз ноҳияи Ховалинг, аз дараи Шикоргаҳ худаш, яке якбора омадем ба қамишзорҳо, найзорҳои ноҳияи Восе, деҳаи Кадучӣ. Аз ҳамин хонагоҳтун ду қадам он тараф дигар раҳ нест, ҳама ё пахтазор аст, ё ин ки найзор аст, қамишзор аст, паша, шағол унос мекашад шаб. Ана ҳамин хел шароит буд ва имрӯз он ҷоҳоро боз шинохта намешавад. Бинед, таҳаввулотҳои зиндагӣ аҷиб аст. Ҳар як деҳа имрӯз як шаҳр аст. Аз замони кӯдакӣ Абдулҳамид Самад як дунёи ғайриоддиеро дар хотир дорад. Зеро ҳангоми наврасии ӯ ба рӯзгоре рост меомад, ки дар кишвар рӯзгори бозсозӣ идома меёфт ва ғаразҳо хеле зиёд буданд. Ӯ ёд дорад, чӣ гуна аз деҳаи Шикоргаҳ то деҳаи Кадучӣ кӯч бубастанд ва ҳамроҳи бародарон ва волидайн 3 шабу 3 рӯз ин роҳро пиёда тай карданд ва ба деҳаи Кадучӣ омаданд. Бояд бигӯем, ки рӯзгори наврасии Абдулҳамид Самад ва рӯзгори мактабхонии ӯ дар деҳаи Кадучӣ паси сар шудааст. Дар он мактабе таҳсил кардем, ки як камобеш 6-8 сол пеш Шомузафар Ёдгориву Ғоиб Сафарзода ҳамон мактаба хатм карданд. Рӯҳшон шод бошад, оно дастпарвари ҳамон мактаб. Устод, беҳтарин устодо. Ҳозирам агар ман ҳамун айёма таҳсила ёд кунам, аввал ҳамун устодои ҳамун мактаба ёд мекунам, баъд устодои донишгоҳима, донишгоҳи омӯзгории ҳамин шаҳри Душанбеа. Чӣ хел инсонои пурра, ба фаросат, донишманд, ба тамоми маъниш омӯзгор, омӯзгор. Деҳаи Кадучии ноҳияи Восеъ маконест, ки Абдулҳамид бо наздикони хеш маскан мегузинад. Маҳз дар ин деҳаи зебо замони наврасии Абдулҳамид мегузарад. Ӯ мегӯяд, ки сатҳи донишаш дар мактаби миёна аъло набуд, вале ҳамеша кӯшиш мекард, то аз ҳамсолонаш қафо намонад. Дар мактаби деҳаи Кадучӣ Абдулҳамид Самад дӯстони наздик пайдо мекунад ва ҳамнишинӣ бо Шоҳмузаффар Ёдгориву Ғоиб Сафарзода барояш имкон медиҳад, то ҳанӯз дар замони мактабхонӣ қалами хешро санҷад. Дар мактаби мо як баъди ин гуфтам, ку ин Ғоиб Сафарзодаву Шоҳмузаффар Ёдгориву бо ин Шоҳайдар Ёдгориву бо чанд касои дигар буданд. Традитсия чӣ мегӯянд, я анъана шуд. Ино хабару мақолаҳошон дар тариқи радио, телевизион кам буду чин, ё ин ки дар матбуот, газети рӯзномаи Пионер, маҷаллаи Машъал, баъд ҳамун рӯзномаҳои маҳаллӣ, Ҳақиқати Кулоб чоп мешуд. Бачаҳо ангеза я ҳавас пайдо мекарданд. Дар он мактаби мо ҳамин мусобиқаи ҳамин хабарнависию мақоланависӣ авҷ гирифт. Ҳамин хеле авҷ гирифт, ки басаводам менавишт, бесаводам менавишт, ҳама менавишт, ба дараҷае ки дар як маҷлиси комсомолӣ мухбирои ҳамун мактаба муҳокима карданд. Муҳокима карданд, ки баъзеш рост менависад, баъзеҳош дурӯғ. Аз як чиз як чиз месозад. Сабабаш ин буд, ки ҳамун як хабара чоп мешуд, бо ба номат 3 сум мерафт, 3 рубли. Ҳамун давра барои як бачае, ки як чие, ки аз як оилаи чи аст, барои вай ин як шим мешуд, як либос курта мешуд, барои китобу дафтараш қалам мешуд. Ин хеле чизо буд. Ана ҳамун вақт мо сар кардем. Синфҳои 7 будем, 8 будем. Тобистони соли 1965 Абдулҳамид Самад дар қатори дигар хаткунандагони мактаб бо умед роҳ мегирад сӯи Душанбе шаҳр. Он рӯзгор барои дохил шудан дар донишгоҳҳои кишвар лозим буд, то дониши кофӣ дошта бошӣ, то дар баробари устодони сухан ҳарф бигӯӣ, лоақал мақсади онҳоро фаҳмиву бар саволашон фикри худро баён карда тавонӣ. Дар қатори чанд нафари дигар он ҳангом бахт ба рӯи Абдулҳамиди ҷавон механдад ва ӯ донишҷӯи факултети филологияи Институти педагогии Душанбе ба номи Шевченко, имрӯза Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садруддин Айнӣ мешавад. Ман дар мактаби миёна ва дар донишгоҳам миёнахон будам. Аз фанҳои асосӣ кӯшиш мекардам, ки аз ҳамун масалан забон, адабиёт, таърих, аз ино кӯшиш мекардам, ки баҳои хубу баланд гирам. Он чизҳои дигара барои баҳо мехондам. Хай, ҳамун барои баҳо хонданам хеле гап буд. Ози бисёре ҳамун чизо, он пораҳое ки мо аз Маркс, аз Энгелс, аз Ленину фарз кунем, аз оно аз ёд кунем, онҳоро ҳозирам аз ёд медонем. Ин кам набуд. Хеле гап, мисол аз педагогика мо мехондем як чизора. Фалсафа ҳами вай диама чиш аст ку таърихиш. Беҳтарин вай моро дарс медод, ки ректори институт шуд баъд занак. Профессор Ғафорова бисёр сахтгир буданд, бисёр муаллимаи хуб буданд. Ҳамаи мо кӯшиш мекунем, ки аз он кас баҳои аъло бигирем аз фалсафа. Ҳамин дарсхонӣ, аз дарс рафтан, ғизо хӯрдан, баъди ғизо хӯрдан рост китобхонаи ҳамун зали хониши донишгоҳ рафта, ҳамун ҷое ки дори, ҳамуна мегирӣ ва то гурусна мондан, то маҳкам карданаш ҳамунҷа таҳсил. Ҳанӯз солҳои донишҷӯӣ ҳамкории Абдулҳамид бо нашрияҳои давлатӣ оғоз мегардад ва дар он ҳангом ӯро ба ҳайси ходими адабии рӯзномаи Тоҷикистони Советӣ, имрӯза Ҷумҳурият, даъват менамоянд ва ҳамин гуна оғоз мегардад пайроҳаи эҷоди ин нависандаи машҳур. Давраи донишҷӯии мо бисёр беҳтарин давра буд, аз ин хотир ки мо дар он мактаби миёна ҳам ҳамсинфҳои мо бисёр ҳамсинфҳои бачаҳои лаёқатманд буданд. Дар кадом риштае ки хостанд, ҳамунҷа рафтан, ана дохил шуданд, ҳам дар шаҳри Душанбе, ҳам дар Хуҷанд, ва ҳамашон омӯзгорои беҳтарин шуданд. Баъзеш олими соҳаи математика шуд, масалан, бисёр олимои намоён шуданд, баъзеш роҳбарои намоён шуданд бисёр. Вай баъд дар ин донишгоҳ мо бисёр бачаҳои ҳами мувофиқ ҳафтем, бачаҳое ки бисёр доништалаб буданд, донишомӯз буданд оно худа. Ва ҳамин соли оли ман фаромӯш кам биёрам, соли 67 як лавҳаи ман, аввалин чизи бадеии ман чоп шуд бо номи «Гул». Гул ин як ду саҳифа, дуним се саҳифа дар ҳамун бисёр тиражаи донишгоҳ. Он вақт «Педагоги ҷавон» ном дошт, ҳозир «Омӯзгори ҷавон» аст. Ҳамунҷо чоп шуд. Ҳамун бачаҳо дар хобгоҳ чор кас ҳамуна муҳокима карданд. Як кас аз ҳамун фалсафа меҷӯяд, як кас аз вай ишқ меҷӯяд, як кас аз вай ин меҷӯяд. Хулоса ки ман бисёр аз ҳамин сарнавиштам миннатдор ҳастам, ки ҳамеша бо одамои бисёр хуб, одамое ки нек, одамое ки чӣ буданд, ҳамеша мана рӯбарӯ кард, ошно кард ҳамин сарнавишт. Ҳангоми донишҷӯӣ нахустин лавҳае ки Абдулҳамид Самад менависад, «Гул» ном дошт ва ин лавҳа аз нигоҳи шогирдонаи ҳамсолони ӯ ба таҳлил кашида мешавад. Баъдан ӯ қиссаи «Баъд аз сари падарро» менависад, ки аз забон ба забон мегузарад ва номи ӯро миёни аҳли қалам муаррифӣ мекунад. Асаре ки онро бештар миёни хонандагон ва аҳли қалам муаррифӣ кард, ин асари «Паррончакҳо» буд. Устод Абдулҳамид Самад, нависандаи халқии Тоҷикистон, дар ҳақиқат яке аз нависандагони миллии адабиёти мо ҳастанд. Бисёр боиси хушҳолиам ҳаст, ки аз пайравони насли асил, ки аз насри миллӣ пайравӣ мекунанд, ба шумор мераванд, яъне парварда ё ки зодаи ҳамон давроне ҳастанд, ки аз насри миллии мо, ки аз устод Айнӣ сарчашма мегирад, пайравӣ мекунанд. Агар ба таври мушаххас сухан гӯем, бевосита дар бораи қиссаи «Дар орзуи падари» устод Кароматулло Мирзоев, ки филм ҳам шуду хеле маъруфу маҳбуб аст дар байни мардум, имрӯз низ дар бораи он ҳарф мезананд, ман фикр мекунам, ки қиссаи «Баъд аз сари падари» устод Абдулҳамид Самад низ ҳамин гуна агар филм шавад, дар шакли филмнома пешниҳод гардад, фикр мекунам, ки ҳамин гуна маъруфият ва ҳамин гуна маҳбубиятро пайдо хоҳад кард, зеро ончунон таъсирбахш аст, ончунон таъсирбахш аст ё мазмуну моҳияти ҳамин қисса ҳамин гуна таъсиру ҳамин гуна рӯҳияро ба мардум, ба бинанда, ман бовар дорам, ки ба онҳое ки ин асарро хонданд, таъсири хуб расондааст. Аммо вақте дар шакли филм мешавад, таъсираш боз дигаргунатар мешавад ва боз ба доираи бештари мардум таъсир мекунад. Қиссаи нахустини ман, шояд чӣ дорам, «Баъд аз сари падар» чоп шуд. «Баъд аз сари падар» чоп шуд. Баъд ҳамин кори нависандагӣ, кори чи ҳамин хел аст, ки як мавзӯъра солҳои зиёд пайгирӣ мекунед. Ин хел нест, ки баъзеҳо фикр мекунанд, ки ҳамин мешиниву менависӣ. Ин тамоман чизи ботил аст, хаёли ботил аст. Ҳамин «Парончакҳо» дар дили ман ҳам меҳри омӯзгоро, Ҳам меҳри ҳамун донишҷӯ, ҳамун чизое ки мо як ҳамчун як деҳотӣ омадем, он чизое ки дар шаҳр мебинӣ, ҳамаи он яке якбора қобили қабул намешавад. Ҳамаи дар назарат ин хел метавад. Ё ман масалан ҳамчун чиз дар назари ҳамун ҳамкурсову дигаром дигар хел менамоям, ҳамин хел нест. Ман ҳамин баъди пас аз чоп шудани баъд аз сари падар устодои мо гуфтанд ки муҳокима кан, пазироӣ бисёр хуб биёфт ай китоб, аму қисса. Гуфтанд ки ба як гул баҳор намешавад, яъне ки ба як китоби ҳикоя, ба як қисса, ба як чиз. Вале ин роҳ дар нав сар шуд. Баъд ман соли тақрибан 80, 81, 80, 81 ҳамин парончакҳоя ба анҷом расондам. Парончакҳо дар шӯъбаи насри иттифоқи нависандаҳо муҳокима шуд, як бор ё ду бор. Устодо хонданд, албатта қайдои устодо ҳамаш дар дастам аст, ҳам хуб ҳам ҷиҳатҳои чиша гуфтанд. Нашр шуд, бисёр пазироӣ ёфт. Чуноне шумо гуфтед, дар ҳамин хобгоҳҳои донишгоҳҳо, ҳам донишгоҳи омӯзгорӣ, ҳам имрӯз донишгоҳи милли, донишкадаи, ҳам донишкадаи омӯзгорӣ, ҳам донишгоҳи миллӣ, дар инаи омӯзишгоҳҳо, дар хобгоҳҳо ҳамуна муҳокима карданд. Ҳар кас аз байни қаҳрамонҳои мусбату манфӣ ё омӯзгори худаша мекофт, ё ҳамкурси худаша, ё ҳамин хеле ҳолати аҷиб. Мақолаҳои зиёд чоп шуд, лекин дар пленуми иттифоқи нависандаҳо ҳамин қиссая сахт танқид карданд. Танқид карданд, гуфтанд ки ин қаҳрамони интернатсионалӣ надорад. Ман росташ ки қариб 38 сол гузашти, ман дар ин бора ҳамон вақт ҳеҷ вақт фикр накарда будам. Ин кори қасдан набуд. Муносибати устод Абдулҳамиди Самад бо нависандагони ҷавон, бо насрнависони ҷавон монои муносибати як боғбон бо навниҳолон аст. Мисле ки як боғбон рисолати худаш медонад сарсабз кардани як боға, ба мева овардани як ниҳоли навраса ва бо завқ, бо масъулият, дилсӯзона ба ҳамин кор машғул мешавад. Устод Абдулҳамиди Самад дар тарбияи шогирдон, дар таҳриру маслиҳатҳои муфид додан ба нависандагони ҷавон аз ҳамин усул кор мегиранд. Рӯи чоп омадани асарҳои ӯ зери унвони баъд аз сари падар, шохи чинор, парончакҳо, пиёлаи шикаста, аспи бобом, косаи давр, майдон, акаи ошиқ, шаҳдрези садо, талош, гардиши девбод, ҳамчунин ҳикояҳо барои хурдсолон ман ошнои ту, ту ошнои ман, гиряи хирс ва даҳҳои дигар дар марҳилаҳои гуногун аз даст ба даст мерафтанд ва ҳар як бо пешниҳоди дунёи нав ба дили хонандагон роҳ меёфт. Ин буд ки чандин асари Абдулҳамид Самад бо забонҳои форсиву русӣ тарҷума шуда берун аз кишвар мақом пайдо намуданд. Мо бо иштиёқ интизори ҳар асари ӯ мешудем, нашри он мешудем ва ман аз даврони донишҷӯӣ ба эҷоди устод Абдулҳамид Самад махсус таваҷҷӯҳ зоҳир кардам ва нахустин китоби ӯро дастрас намудам ва мутолиа кардам ва баъдтар дар садои шарқ парончакҳо чоп шуд, ки аз даст ба даст он маҷалла, яъне дар ду шумора чоп шуда буд, мегашт ва зиндагии донишҷӯёнро инъикос мекард. Хоб, чаро устод ба мо ин қадар писанд афтод? Нахуст устод дар маркази асарҳояш тарбияи инсонро, тарбияи ахлоқии инсонро мавриди пажӯҳиш қарор медиҳад ва масъалагузорӣ мекунад ва пешниҳод менамояд ва забони бисёр ширин, равон ва як танзи нозук ҳам доранд. Дар навиштаҳояшон бо танз сухан мекунанд дар баъзе мавридҳое ки бисёр зарур аст ва зиндагиро бисёр хуб медонанд. Махсусан агар тасаввур кардан бисёр мушкил аст, ки Агар нависандаи дӯстдоштаи мо Абдулҳамид Самад ба адабиёти мо ворид намегардид, зиндагии мардуми деҳот ҳамон гунае ки пештар буд ба адабиёт роҳ намеёфт ва аз он хонанда огоҳии комил пайдо намекард. Ҳам устод Миршакар, ҳам устод Икромӣ, ҳам Фотеҳ Ниёзӣ, Фазлиддин Муҳаммадӣ, устод Муминшо, мисол раис котиби аввал буданд, он кас раис ҳисоб буд, 14 сол раиси иттифоқи нависандаҳо ва инсони бисёр хушбин буданд. Баъд бо касое омаданд, Ибод Файзулло, ана муҳаррирои садоша Убайд Раҷаб, ки мо 10 сол зери аввал роҳбарии он кас, баъд устод Лоиқ, баъд бо худмон унҷа муҳаррир шудем. Ҳамаи ҳамино кор кардем. Шахсан ба ман баъд бо мо кор мекарданд Саттор Турсун, мудири шӯъба буд, Юсуфҷон Акобиров, Муҳиддин Хоҷазод, ки ба ман бисёр дастгириҳои он солҳое ки ман дар рӯзнома будам, он кас дар шӯъбаи наср кор мекард. Ҳар чизе ки ман меовардам медиданд, маслиҳат медоданд, таҳрир мекарданд. Яъне ки ман ба ҳамаи ҳамуно ҳусни ҳамкорӣ доштам, ҳамнишинӣ доштам. Дар мавридое ки масалан масъалаҳои ҷиддӣ меомад, уно фикршуно мегуфтанд ва ман мисол ҳамсину солом, Гулрухсор дар ҳамон вақт котиб буданд, ино ҳам котиб буданд, ана Борис Пшеничный, ки маҷаллаи Помир, ҳамаи ҳамоное ки дар онҷа кор мекарданд. Баъд Шодӣ Ҳаниф омад, бисёре омад. Баъд ин дӯстои бо ҳам қалами мо Ҷонибек Акобиров, рӯҳшон шод бошад, ино оманд, бисёри бисёриҳо, бисёриҳоро ҳамара. Баъд нависандаҳои бисёри ма онҷа меомаданд. Бо ҳамаи ҳамино ман аз ягон ҷиҳат ҳамкорӣ доштам. Асарҳои офаридаи ӯ мисли як гулдастае ҳастанд рангоранг, ки дар завқу зеҳни ҳар як хонанда вуҷуд доранд, нишастаанд ва чунин як эҷодкор, ман фикр мекунам, хушбахт аст, ки тавонистааст бо асарҳои худ дар дили мухлисони худ роҳ ёбад. Насли мо, гумон мекунам, ба донишҷӯӣ, ба айёми донишҷӯӣ баъди хондани паррончакҳои устод Абдулҳамиди Самад дилбохтааст. Вақт мо, насли мо, паррончакҳоро хонда орзуи донишҷӯ шудан кардааст, ба ӯ дунёи зебои паррончакҳо дилбохтааст. Насли мо насле аст, ки баъд аз сари падар дар шаклгирии ҷаҳонбинияш таъсири бевосита доштааст. Устод Абдулҳамиди Самад, осори устод бо забони бисёр зебо, бо лаҳзаҳои ҷолибе ки ҳар хонанда метавонад пора пораи онро дар рӯзгори худаш бубинад. Ман нахустин боре ки муҳаббатам ба устод Абдулҳамиди Самад, муҳаббати як хонанда ба нависанда, баъди хондани ҳикояи Гули наврӯзии устод буд. То имрӯз лаҳзаҳои ҳамон ҳикоя гоҳ ҳамчун навори синамо аз пеши назарам мегузаранд. Достони ҳамон ҷавони гунге, ки барои ибрози, барои исботи муҳаббаташ ба қуллаи баландтарини ҳамун деҳа мебарояд ва барои дӯстдоштааш гули лола меорад дар айёми Наврӯз. Ин аз зумраи ҷолибтарин ҳикояҳои устод Абдулҳамиди Самад аст, ки баъди хондани он ман дигар шефтаи осори устод шуда будам ва тамоми осори устодро ҷустуҷӯ мекардем. Ман дар хотир дорам, ки дар деҳоти Тоҷикистон, дар деҳоти, махсусан дар деҳаи мо ҳам мардуме буданд, ки ҷустуҷӯ мекарданд осори устода. Китоби баъд аз сари падари устод, пиёлаи шикастаи устод даст ба даст мегашт. Абдулҳамид Самад дар баробари асарҳои калонҳаҷм дар жанри публисистӣ бо навиштани сафарномаву песаҳои якпардагӣ, ки асоси муҳтавоашонро вазъи иҷтимоиву ахлоқии ҷомеа дар бар мегирад, миёни муҳаққиқон муаррифӣ шудааст. Ин аст, ки то имрӯз бобати асарҳои нависанда дар донишгоҳҳои кишвар корҳои илмиву дипломӣ навишта мешаванд. Ман боз бо Абдулҳамид Самадов бисёр Аз он кас омӯхтам. Дар он вақт дар назари ман дар иттифоқи нависандагон дута баъди фавти Фазлиддин Муҳаммадиев Саттор Турсун ва Абдулҳамид Самадов пояҳои насри ҳамон солҳо буданд, ки ман ба назди ҳардушон мерафтам ва аз онҳо сабақ мегирифтам. Масалан, ман аз рӯи бо он вақт расм шуда буд, ки ҳикоя бояд оддӣ бошад, дар бораи одами деҳқон бошад, дар бораи як одами масалан оддии қишлоқ бошад. Ва ҳамин нав мо ҳикоя менавиштем ва барои он ки ин хел ҳикоя навиштанро ёд гирем, мо аз ака Абдулҳамид сабақ мегирифтем, ки масалан фалон нависандаро хондан дар кор, масалан Шукшина хондан дар кор. Баъд як вақт тавсия дода буданд ака Абдулҳамид ба ман нависандаи украинӣ Григор Тютюник. Ҳамин вақте ки ҳамин нависандаи украиниро ман хондам, Григор Тютюника, ман гуфтам, ки ҳамин хахолое ки дар ҳамин ҷо тасвир ёфтанд, дар ҳамин қишлоқҳои Украина, ҳамин дар қишлоқҳои Кадучӣ дар Восе бошанд ё дар Данғара бошанд, ҳамин хел халқи оддӣ ба якдигар монанданд. Нависанда маҳорат ва қудрати эҷодии худро дар асари дар романи калонҳаҷми худ «Гардиши девбод», ки дар ду қисм нашр шудааст, нишон додааст. Воқеан, навиштаҳои ин нависандаи тавоно то ҷое ба зеҳну ба завқи хонанда ҷой меёбанд, ки мисли як қиссаву мисли як ривояти бисёр ҷолиб ҷойгоҳи махсус пайдо мекунанд. Дар навиштаҳои Абдулҳамид Самад хонанда тамоми паҳлӯҳои зиндагиро пайдо карда метавонад. Ӯ офарандаи беҳтарини образҳои инсонист ва ҳар қаҳрамонеро, ки дар асари худ ба маърази тасвир қарор медиҳад, онро ба пуррагӣ барои хонанда ошкор мекунад. Чанд сол пештар буд, ки мо яке аз навиштаҳои Абдулҳамид Самадро, ки дар рӯзномаи «Ҷумҳурият», пештар Тоҷикистони Советӣ, ба муносибати ғалабаи Иттиҳоди Шӯравӣ бар фашизм буд, ба нашр расондем ва он вақт аз нашраш роҳбарони вақт ба нашраш иҷозат надоданд ва даст кашиданд аз нашраш ва мо онро аз бознашр нашр кардем ва ҳамаи рӯзноманигорони рӯзномаи мо дарёфтанд ва диданд, ки нафаре, ки воқеан истеъдод дорад, дар ҳамаи синни сол як хел менависад. Абдулҳамид Самад ҳамон вақт як ҷавони 23сола буданд, ки ҳамин матлабро, матлаби бисёр олӣ буд, бисёр қариб на танҳо як мақола, балки як ҳикояи тайёр буд ва мо нашр кардем дар рӯзномаи «Ҷумҳурият». Ва барои мо ҳамин навиштаи устод худаш як мактаб буд, як мактаби омӯзишӣ, як дарси беҳтарин буд ва ҳар кадоми мо менигаристем, ки яъне соҳибистеъдод чӣ дар 23 бошад ва чӣ дар 70 бошад, ҳамун як хел менависад, яъне бисёр олӣ ва бо шинохти рисолати нависандагӣ ва инсонӣ. Дар фаъолияти хеш аз нашрияи «Тоҷикистони Советӣ» оғоз карда, баъдан дар маҷаллаи «Садои Шарқ» ва ҳафтаномаи «Адабиёт ва санъат», ҳамзамон моҳномаи «Фарҳанг» фаъолият намуда, аз соли 1993 то соли 2015 муовини аввали раиси Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон буд. Фаъолияти назарраси ӯро байнобат гирифта, Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ӯро бо унвони Нависандаи халқии Тоҷикистон, Корманди шоистаи Тоҷикистон, ҷоизаи давлатӣ ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ қадр намудааст. Ҳамун устодои бузурги мо аз ҳамун солҳои сиюм, сол як даврони бисёр чие, ки устод Айнӣ гузарон, бо ҳамин нангу номуси ҳамин сухани ҳазорсола, ҳамин адабиёти ҳазорсола дар миқёси давлати Шӯравӣ, масалан, муаррифӣ кардан, ин маърифата намояндагӣ кардан осон нест, масалан. Ба муаллим Турсунзода ҳам осон набуд 30 сол, ба устод Муминшоҳ ҳам ин осон набуд. Дар минбарҳои баланд аз номи як миллати соҳибфарҳанг ва адабиёти беш аз 1000 сола хар мезад. Ҳамаи устодои мо ҳамон вақт ва онҳо ҳамин чиза ба мо чӣ мекарданд, ки ҳамин хел аст. Ин фақат як адабиёт хизматш фақат иборат аз чоп кардани китоб нест, иборат аз ину он нест. Ин як раи дарози пурзаҳмат аст. Ҳамина ҳамаша ба ҳисоб мегиред, ҳамаи паҳлӯҳоша бояд ба ҳисоб гирифт то ҷое метавонед. Албатта ҳамин хеле даврон буд ва ҳамин хел чиз буд. Бисёр зебо ҳодисаҳои ҳаётиро ба тасвир гирифтан ва ба мақсади худ ҳам расидан. Як пораи зиндагиномаро дар шакли асл, зиндагии моро дар шакли асл пешниҳод карданд, ки хеле таъсирбахш аст. То имрӯз як нусхаи пиёлаи шикастаи устод, ки ҳар нафаре ки хондааст дар муқоваи он номашро навиштааст, дар дасти ман маҳфуз аст. Ҳудуди 100-200 нафар ҳастанд, ки номашонро навишта ҳамун як китобро аз ман гирифта хондаанд. Муҳаббати хонандагон ба устод Абдулҳамиди Самад, муҳаббати нависандагони ҷавон ба Абдулҳамиди Самад ба он пояе аст, ки гумон мекунам ҳар як нависанда, ҳар як нависандаи баркамол орзу мекунад ба ин ҳад хонанда дошта бошад. Повести нахустиншон баъд аз сари падар, вақте ки зоғ сиёҳ қарқар мекунад, ман фикр мекунам, ки ҳамун зоғи дар кадучия фақат ҳамун зоғ ва ҳамин лаҳзаҳое ки тасвир мекунад, лаҳзаҳои тасвир мекунад, ҳамин лаҳзаҳои бачагии мо, кӯдакии мо ҳам ба хотира меояд. Баъд Абдулҳамид Самадов як хислат доранд, ки вай як якбора наменависад. Ҳамун қаҳрамоноша, ҳамун чизое ки масалан дар ҳамун повестош менависад, ҳамунора дар одамо месанҷад ва месанҷад, масалан монанд мекунад. Ва масалан ман худам шоҳидам, ки вақте ки пеш аз он ки повести Паррончакҳоро нависад, чандин дар чандин маъракаҳо, дар чандин суҳбатҳо дар бораи ҳамун ҷавонони солҳои 70-ум, ки аллакай хип будану кимчи пайдо шудану масалан китоб намехондану вай кардан, дар бораи ҳамуно аввал хеле суҳбат мекарданд, қаҳрамоношро меомӯхтанд, баъд менависанд. Бинобин Абдулҳамид Самадов дар назари ман як нависандаест, ки мисли падараш, ки боғбон буд, ҳамун асарҳош як боғе ҳаст, ки ҳамунам одамои оддӣ тарбия мекунад. Шодравон Лоиқ Шералӣ дар яке аз навиштаҳояш суханони Турсунзодаро ба ёд оварда гуфтааст, ки чанор барои он умри дароз мебинад, ки дар баробари шоху баргҳояш дар зери замин решаи зиёд дорад. Барои ҳар як нависанда асарҳояш мисоли решаҳои бузурги чанор ҳастанд, ки метавонанд ӯро зиндаву ҷовид нигоҳ доранд. Амин ҳастем, ки навиштаҳои Абдулҳамид Самад, ки имрӯз дар дилу дидаи дӯстдорони фарҳангу адаб ҷо гирифтаанд, номи ӯро ба садсолаҳои дигар зинда хоҳанд дошт. Имрӯз Абдулҳамид Самад бо шукргузорӣ аз кишвару давлати ободи хеш қадам мемонад ва ифтихор аз он мекунад, ки зодаи ин сарзамин аст ва баҳри рушди фарҳанги мардум қалам рондааст. Ман худама ба ростӣ мегӯм, сидқан мегӯм, хушбахт ҳисоб мекунам, ки аз чанд марҳилаҳои бисёр сангини зиндагӣ гузаштем. Онҳо ҳамаш мактаб буданд, ба қавли Максим Горки университетҳои мо буданд. Ана гузаштем ва омадем имрӯз ҳамин Тоҷикистони озоду гулгулшукуфону обода мебинем. Ба ҳар гӯшаи Тоҷикистон меравед, мебинед дар як фосилаи кӯтоҳ. Мо аз солҳои баъди 2010 ҳисоб кунем, 2000, аз соли 2000 ин тараф ҳамин давраи вай буд. Мебинед, давраи созандагӣ аст, бозсозӣ аст. Ҳам инсон худша месозад, ҳам барои оянда, бо барои шароити хуби зиндагӣ, сазовори оянда бо ин роғуна гӯяд худаш як басари худ аст. Лекин ина ҳамчун моли адабиёт офаридан, ҳар чиза навиштан мумкин, лекин моли адабиёт офаридан ин тамоман як чизои дигар дорад. Ин як чизои дигар дорад. Ина ин Ҳамин ҳолати мо дар тамоми ҷумҳуриҳои собиқ Шӯравӣ, ҳатто дар давлати бузурги Рус ҳам ҳамин ҳолат аст, ки ҳамин даврара чӣ хел ҳамчун моли адабиёт, чӣ хеле ки, масалан, давраи советира Шолохов дод, баъдинаша Распутин дод, мисол, хоб, нависандаҳои Абрамов дод, фарз кунем, Тендряков дод, ино доданд, ё ин ки нависандаи гурҷӣ дод, ё ин ки як нависандаи бузурги қазоқ дод, ё ки қирғиз дод, он даврара дод. Ин даврара бояд моли асосии адабиёт офарида шавад. Ман хушбахтам, ки ҳамин рӯзҳои истиқлолияти, авҷи истиқлолияти миллата дар пайроҳаи якум дидам, ки истиқлолияти мо пеши по нахӯрд. Дар ибтидо пеши по хӯрд, лекин баъд ҳамвор ва ҳамчун созанда омад. Ин ҳамин сарҷамъ шудани миллат, армони ягонара дар роҳи ватандориву давлатдорӣ гирифтан, ин худаш бисёр як ҳадафи бузург аст. Мо хушбахтем, ки имро дидем. Абдулҳамид Самад нависандае ҳаст бисёр машҳур ва овозадор, зеро асарҳояш тӯли чанд даҳсола аст, ки дар дасти мардум ҳастанд. Ӯро мардум дӯст медоранд ва эҳтиромаш мекунанд, зеро ҳар як асараш бозгӯкунандаи як таърих аст, бозгӯкунандаи як марҳилаи зиндагиномаи мардум аст. Ӯ имрӯз аз пайроҳаи интихобкардаи хеш розӣ аст, аз тақдире, ки Худованд барояш додааст, розӣ аст ва шукрона мекунад, ки дар марҳилаи нави зиндагӣ, дар замони шукуфоии ватан зиндагӣ мекунад, миёни гулгаштҳои диёр қадам мениҳад ва бо як ифтихор қалам меронад ва метавонад фарҳанги имрӯзи кишварро муаррифӣ кунад.